салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, зеро мо кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. шумо бисёр мехоҳед ки либосҳои босифат аз Туркия заказ кунед, аммо одами боварӣ намедонед. пас мо ба шумо интернет-магазини Шермардон шопро бароятон тавсия медиҳем. либосҳои босифат аз Туркия бо доставкаи зуд ва нархи дастрас. оптом ва донаакӣ. барои заказ кардан дар номери ватсаби рӯи экран буда нависед. агар аз номи канали мо гӯед, ба шумо 10% скидка мекунанд. доставка ба Тоҷикистон ва тамоми шаҳрҳои Россия. Шермардон шоп шуморо бо либосҳои босифаташ қоил мекунад. аллакай дуруст пас як муҳорибаи бениҳоят ҷаззоб ва тамошобоб баргузор хоҳад шуд. инам бошад муҳорибаи варзишгари тоҷик Нурло Алиев бо рекорди 5-0 ва Кирилл Крюков бо рекорди 8-2 мебошад. ғолиби ин муҳориба довталаби камарбанд хоҳад шуд. муҳориба рӯзи 10 апрел дар шаҳри Москва барпо мешавад ки мо силкаи прямои эфири ин муҳорибаро ҳатман дар телеграм-каналмон мегзорем. барои ҳами худи ҳозир видео растоп дамон дар комментария силкаи телеграм-канали мо ҳаст. дро подписатсия кун то прямои эфири ин муҳорибара пропустид накунед. Ассаламу алейкум всем моим землякам. Спасибо вам всем большое за то, что приходите на мои бои, поддерживаете меня. Всех жду 10 апреля на свой очень важный бой, можно сказать, подчеркнуть, выход за пояс. Всех жду. Всем спасибо большое. инчунин дигар варзишгари номдори тоҷик Лоиқ Раҷабов ки рекордаш 13-2 мебошад, дар созмони PFL бо варзишгари амрикоӣ Ҷонни Кейс муҳориба дорад. ёдовар мешавем ки Ҷон Кейс собиқ варзишгари UFC мебошад. дар ҳақиқатан варзишгари моро як муҳорибаи ҷиддӣ аз пеш интизор аст. ин муҳориба 23 апрел дар амрико баргузор мешавад ва мо бошад ба ҳардуи варзишгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем. ва шумо бошад дӯстони азиз, барои дастгирии ин варзишгарон дар комментария Лоиқ ва Нурулло ба пеш нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо. хайр.